ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, ман ҳам хелместум. Нигоҳ мекунем қариб 5 ҳамсинфум дар Москва. Бо мондагиш чанд боро рафта омадагиам. Медонем ки мо бисёримон дар Москва. Ман як ҳамсинфои худам мисол овардам. ин суханои ман ҳамаш барои бародарои ғариб ай. Мара Москва занг задан, гуфтан хай ака ҳами хелай мақсад то бо подписчикот бисёра илтимос ябор ҳамира гушрас кад барои ҷавонои ки нав ба Москва меоянд, ҷавоное ки дар Москва кор ва фаъолият мекунанд. Мақсад рафтагӣ ҳанӯзи ай зану фарзандшон ҷудоанд, уҷода мехоҳанд ҳами корора. Мақсад хай ҳар як аз вақти ҷавонӣ баъд ҳами телефонҳо бениҳоят апасни ай, ҳами интернети уҷа бепулай, фейсбук медуроин дига, мақсад инстаграм медуроин, ватсапу уҷода бо он хеле круг ва другу ким чи хеле гуру балоҳо ҳастай. Бо чи ҳастай уҷода? Мақсад ҳама интернетҳои уҷа фаъолай. Барои ҳамиқа эҳтиёт бошед. Чизое ки ваё мада нақл кардан кори тобай. Кори тобай дар тиктоку корое ки ваё мекунанд. Мақсад ҷавонҳоро сурати духтар мондага менависанд ки здравствуйте, хочеш мақсад во бихӯрем, встретимся там. Дар бачаҳои тоҷик хеле чашмашон ала мешавад. Во мехӯрем. Вақте ки во мехӯрам, ман фикр мекунам ки якум ваё барои интернетшон популяр нишидан, сайтшон популяр нишидан ҳамин корро мекунанд. Ин интернет худаш ҳамин талаботро талаб мекунад. Интернет ки як ҳодиса бошаву мардум бидрои тамошо кунанд. Ҳей хумонда як вақт мо дода шуд ку боз келуни як хонаро қапидан, дурун медрои ким чи дигар боз келуни як хонаро қапидан навистагӣ буд. Медромади ҳама каса тамошо мекардем. ҳамун каналҳое ки ҳеҷ ки набудан популяр нишидагӣ буданд. Мақсад дар ин ваё якумаш ваё мусулмон нестанд ки рӯи хотир бибинанд. ваё мақсад ки мақсад алҳамдулилло ки мо ки мусулмонем ячи бада бибинем мегем биги удаятиш ки уболай. мақсад фикри як ояндаро фикри як чира мекунем. ваё не, ваё наоборот ҳамин корҳоро мекунанд ки мезананд, шапалоқшаб мекунанд. маро нишон доданд ки дар рӯш пешов кардестиям, пешовшо маҷбур хӯрондестиям бихӯ гуфта. мақсад дига устуноша дига даҳани одам намепеша ки бигӣ. бинем ки ҷавонои тоҷика чӣ кор кардестиям. ҳо бародарои азиз, ҳо подписчикои ма, касоне ки маро мебинанд, мешунаванд, ҳамат хоҳиш мекунам надида, насанҷида, на ҳозир як замоне шудае ки то видеовизов накунӣ, то ису устшо набинӣ, нарен ягон ҷо. фиреб карданатон мумкин ай. Ин ҳозир моро дар Тоҷикистон чандин боро фиреб карданд. бовар кунед чандин якта минтақа пайдо шуда. айнои ма сайт шуда солҳои пеш фейсбук чандин одаморо фиреб кард то ҳабигӣ кардам. бовар кунед ба худо милисо бурданам ки то одаморо хеле фиреб кардӣ. ба фаҳмидем ки як минтақа як каси як бачаки маъюб буда ҳамун мехеста ҳамин корро мекарда. бовар кунед ҳозир қиин шидагӣ ай. касе қати гап мезанен аввал видеовизов кунед бибинен, ба қатиш масъалаи пулу мол қати гап занед. дуюм касоне ки изҳори муҳаббати ошиқӣ мекунанд фикр накунед ки вай духтар ай. ё бачаам барои издивоҷса, барои каналошон популяр нишидан, барои ҳамин 5-6 кас мешаванд, ҷамъ мешаванд, ягон ҳодиса мекунанд ки сёмка кунанд, партиян интернетошон популяр мешавад. ва дуюм мехоҳанд ки пул кор кунанд. ҳозир ҳама бекора. медонед ки тоҷик дар стройка кор мекунад, кисашда пури пулай, пул қати меояд, мезананд, пулота мегиранд, мераванд. дуюм сеюм обрӯи миллатмонро паст мекунем. мегӯянд ки таҷики менависанд, тамоми тоҷикоро бинем ки дар чӣ кору бор машғуланд. илтимос бародаро, иқадар айма калонед, нафарҳое ҳастанд айма бисёр ма фикр мекунем ки айма майдаем. илтимос мекунам ҳамин хеле корро дода нашем. рафтен нангу номус ҳамада боло ай. номус кунем, кор кунем, биёем пеши зану фарзандакотон. бачакои ёшуд биёем, номус када пул кор кунем, биёем зам бигирем, зиндагӣ ҳалол кунем, оянда зиндагиро пеш бибарем. худо нигоҳбони ҳамат. гапи бисёр мегӯям, як харабор. мақсади гапи ман ҳамин ай ки ҳамин хеле коррода илтимос дода нашед. худо нигоҳбонтон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. ба кулли мардуми ғариб ман ширкати Муҳиддина тавсия метавонам. тавре ки ҳар яке шумо медонед мо солҳои зиёда тӯли 5-10 сол мешавад ки мо ҳам бародар реклама мекунем. ягон шикоят шидагӣ нест. бозам мошинои наву замонавӣ харидиянд. ина марҳамат кунед, ина рақамошон марҳамат занг бизанед.
дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин барои гузаштани сарҳад, барои гузаштани граница. воқеъ сарбаланду хунобод бошед. худованд ёру мададгортон. худо дуо мекунем ки соқу саломат ба ватана барбигарден, ба пеши зану фарзандотона. сарбаланд бошед мардуми ғариб. худо нигоҳбонтон. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо.